алейкум, ҳамватанони азизам. Як хабари нохуш. Илтимосатон мекунам, видеоро паҳн кунед. иқболи шумо бо нав картаи Сбербанк монда ки як дурзада талаб дорад ки 1 миллион зиёд роӣ кунед. ҳаётон набуроед ки назарати ислом дар территорияи Российской Федератсия как ИГИЛ терроризм эълон карда ҳастанд. ман гирифтам варақ ручкара, аризама менависам, пага насиб боша, ай пеши генеральной прокуратура як видеообращение ки ҳамватанони азиз ина боз печати генеральной прокуратура. таваккалтон ба худо. аз ман як гуфтам. картаи Сбербанки мондагӣ ба номи Ахаджон Ахмадович Т. Сбербанк. сар соатҳои 12 ба вақти